ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Ноиман Шаҳром. Имрӯз 2 июли соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 176 сомониву 90 дирам бо қурби интиқоли маблағ 177 сомониву 30 дирам. имрӯз пешкаши шумо мегардад 14 та хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд ва дар имрӯза навормонд мешавад ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 195 000 сомонӣ ва боз яктаи дигар ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 239 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки хонаи хубро аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ён ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментари ҳамин видео нависед чӣ хели хона ва аз куҷо шумо дар кораед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага ду хонага кардагианд бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, фақат абои мезанӣ, тамом қолинои хона меиста. падарка кадоми харид? марҳамат. ҷойгир аз дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон пеши пости Чимтепада. дӯстони азиз, об, свет, канализатсия дорад. мактаб дар наздикиш, дом дар роҳи калон қарор дорад. маршруткаи ҳамаи самти шаҳр мегузарад, яъне 1 41 55 43 52 42 88 2 56 ва 28. терминал наздикаи хона тайёрай. чихре гуфтем, абои мезанӣ, зиндагӣ мекунӣ. хонаҳо калонай мегӯяд. сӯйбуш, ванна, туалет алоҳида. ба хотири иди қурбон арзон мекунем, ҳуҷҷатош ҳаст, перафорвид мешавад, мегӯяд сӯйбуш. нархи хона 195 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. ва дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба канали Dom TJ обуна шавед ва агар имконият бошад, ба ёру рафиқотонам канали моро падалитса кунед, тавсиятин ақаллам 2-3 ёру бародартона ба каналмон даъват карда, шуд ба ҳамон одамо подписатсия кунед. бениҳоят дастгирии беҳтарин мешавад аз тарафи шумо. бешакӣ раҳмати калон дӯстони азиз. заминҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. мутаассифона суратошон нест, барои ҳамин сурати шаҳраки Вахша мондагем. ду замини фурӯшӣ мебошад. срочна заминҳо аз 10 сотихи иборат аст ҳар якташ. обсет паста, яъне нархи ҳардуяш 70 000 сомонӣ мебошад. заминҳо қарор дорад дар савхози Вахш. номи деҳот Времянка мебошад. Времянка ном дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. имо WhatsApp, Telegram дорам. барои маълумоти бештар аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор. 6 сотих замин, 3 дар хонаи Времянка дорад. гирдаш маҳкам мебошад. об ва свет дар пушти хона. мактаб, масҷид, магазин дар наздикиш мебошад. нархи ҳавлӣ 190 000 сомонӣ, ё ин ки иваз мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе, ё ин ки дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5188 мебошанд, имо ва WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои навастройка. хона чӣ хеле ки мебинед, таъмир дорад, таъмираш нав мебошад. ҷойгир аз дар политехникум, 4 туд, охири маршрути 7 ва 6 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дохил мешавад. нархаш бошад 239 000 сомонӣ. тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки аз ҳамин минтақа, аз минтақаи политехникум як хонага ба навор гирифтагем, дар канал видеош ҳаст. марҳамат, метавонед дар омада тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ дар политехникум навистагиай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чорбултепа. паси заправкаи Фирӯз мебошад. аз корвони шаҳри Душанбе то хонара 8 километрай, аз мошинбозор то хонара ҳамагӣ 3 километрай. нархаш 225 000 сомонӣ мебошад, боз савдо мешавад. ҳуҷҷатош 100%. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи каналмон албатта муроҷиат кунед дӯстони азиз. ҳавлӣ 4 сотих замин дорад ва 5 дар хона. 3 таш барои зиндагӣ тайёрай, 2 таи дигараш коробка мебошад. аниқтараш бигӯем, 1 таш коробкае, 1 таи дигараш 2 метр фундаменти подвал рехтага, яъне бардоштагӣ нест. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Нефтяник ами назди 9 километри шаҳри Душанбе мебошад. 6 сотиқ замин дорад, гирдаш сетка дорад, яъне гирдаш сетқати маҳкамаи 2 дархона, баня, газхона, ошхона ҳаст, об свет дорад. Документаш 100% нархаш бошад ҳамагӣ 137 000 сомонӣ, боз муомилаам ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷе муроҷиат кунед, ҳавли срочно фурӯшиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Калхози Россия назди Таҷеру дӯстони азиз. ин ҳавлия махсус видеои алоҳидаш ҳаст. ман ссилкаи ҳамин ҳавлия дар комментарии ҳамин видео мемонам. марҳамат кадомеда ки махқулай даромада тамошо кунад. дар ҳамон видео мо ҳамаша ба пуррагӣ сиёмка карда, яъне сабт карда фаҳмондагием. 9 сотиқ замин мебошад, 11 дар хона дар як ҳавли, яъне дар ҳамин 9 сотиқ замин дута ҳавлияй ҳам ба якҷоягӣ фурӯхта мешавад ва ҳам алоҳида, яъне қисм ба қисмам фурӯхта мешавад, яъне 4,5 сотиқӣ. нархи ҳавлӣ, яъне умуман обши нархи обшиш $220,000 мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8282 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. дар ҳолате ки шумо қисм ба қисм харидорӣ мекунед, яъне як қисмша ёки дигар қисмша вақти шумо харидорӣ мекунед, нарх албатта иваз мешавад. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунам, ссилкаи ҳамин ҳавлӣ дар комментарияи видео ҳаст. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, номи пештараш Қурғонтепа, дар маҳаллаи Сарчашма ҷойгир аст. кӯчаи ба номи Абдусалом Қаҳоров, хонаи 45. обши 12 сотиқ замин дорад ва 4 дархона, ҳама ҳуҷраҳо таъмир доранд. дӯстони азиз, марҳамат, ҳамаи сурату дар ҳамашон омадагӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. нархи ҳавлӣ бошад $80,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. албатта ки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди бозори Ҳоҷи Шариф, дӯстони азиз. 3 дархона дорад, коридор, кухнӣ, 2 дархонаш ремонт надорад, якташ таъмир дорад. 5,5 сотиқ замин мебошад. об ва барқ ҳаст. назди бозори Ҳоҷи Шариф ҷойгир аст. пеши молбозору деҳқонбозору мошинбозор ҳамагӣ 300 метр дурад. 2 дархонаш пол паталок надорад, навхонаи хидм зиндагӣ дорум мегӯяд соҳибаш. нархи ҳавлӣ 350,000 сомонӣ мебошад. боз савдоам мешавад. ягон хонахари конкретни бошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия, имо ва ватсап доранд. ва боз хотиррасон мекунем ки гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Неъмат Қарабоев 54/1 Султони Кабир мебошад. аниқтараш бигем ҳамун доми Султони Кабире, дӯстони азиз, ҳамун доме ки сари раҳайку, ҳамун домдай. дар шашум ошёнаш 2 хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ. ин масоҳати умумиш мебошад, яъне бо ҳисоби балконуш. нархаш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои фаҳмидани нарх, барои маслиҳат кардан занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 2 хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Пахтакор. ориентир Спутник мегӯяд соҳибаш. нархи хона 220,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 8-ум микрорайон. 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 7-умо шонаи бинои Новостройка. хона таъмир надорад, коробка мебошад ва нархаш 240,000 сомонӣ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Молодёжный, яъне назди театри ҷавонон.
дар 10 ошона қарор дорад. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. Новостройка, лекин боз болош мансард аст. хона сехонага бо масоҳати 90 метри квадратӣ, яъне як зал ва ду спални дорад. бо ремонтҳои хуб ва бо чизу чораш фурӯхта мешавад. дом дорои 2 лифт мебошад. хона дар лаби роҳи калон ҷойгир аст. назди хона 2 мактаб, яъне русӣ ва тоҷикӣ, бозорча ва боғчаи кӯдакона ҳаст. нархи хона бошад 610 000 сомонӣ срочна, яъне таъҷилан фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар маркази шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, ҳамаи чӣ дар наздикишай якхонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои сабитӣ. нархи хона бошад 230 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5289 мебошанд. имо ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷей муроҷиат кунед. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошем, ба рақамҳои барори реклама дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.